бо ташаббуси раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатун, гурӯҳи модарон аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар, ки фарзандонашон дар қисмҳои низомии вилояти Суғд адои хизмат доранд, сафарбар шуданд. Ин иқдом 2 рӯз идома кард. Модарони хатнонӣ, ки шуморашон наздик ба 20 нафарро ташкил медод, аз шароити хизмати фарзандон, ки дар қисми низомии 14356 адои хизмат менамоянд, аз наздик бохабар гардиданд. мо аз ноҳияи Кишониён, мо аз пешвои миллат дорем ки барои дидани фарзандонмон ба Амир Хуҷанд омадаем. Барои дидани фарзандон мо омада дидем ҷои хои фарзандонмона, ҷои гаштшона ҳама тарафа хубанд, навзан хӯрокашон ҳама тарафа хубанд. мо боз ҳам миннатдорем аз пешвои миллат ки ин фарзандони моро хушрӯ ба тарбия расонда, хизмати ватанро буд карда бо мегарданд. Ташаббуси мазкур боиси рӯҳбаландии модарон шуд, ки онҳо бо шукргузорӣ аз сиёсати сулҳофару истиқлоли комил фарзандонро ба ҳимояи ватан ихтиёран сафарбар намуданд. тибқи иттилоъ, иқдоми мазкур ба ифтихори 33-солагии истиқлоли давлатӣ ва ҷалби ҷавонони ихтиёрӣ ба даъвати тираmoҳӣ роҳандозӣ шудааст ва он дар дигар минтақаҳои кишвар идома хоҳад ёфт. ташаббуси мазкур зери унвони корвони дидор амалӣ шуд. тавре мушоҳида гардид, дар қисми низомии 14356 шароит барои хизмати сарбозону афсарон хуб буда, маводи аввалияи озуқа дар шароити мусоид захира мебошад. дар идомаи ин тадбир модарон аз ҳуҷраҳои захираи маводи озуқа, ҳаммом, тамрингоҳ, майдони варзишӣ ва ҳуҷраҳои ҷойи зист дидан карданд. шодии модарон ҳадду канор надошт ва баргузории корвони дидорро саривақтӣ донистанд. онҳо қайд карданд, ки фарзандро бояд ихтиёран ба сафи артиш пайваст, то ҳимоятгари ватан бошад ва чун марди далеру баркамол шуда ба хона баргардад. тӯли як соли 11 мешавад дар қисми ҳарбӣ 14356 адои хизмат расонам. шароитҳо дар қисми ҳарбӣ хуб аст. аввалан сипосгузории худро ба сарфармондии олии қувваи мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои аз ин миллат муҳтарам эъломи раҳнамӣ мерасонем, ки ба мо сарбозону сержантони ҷӯи ватан, яъне ки саҳни арзандаи худ ва шароитҳои худро ба мо баён мерасонанд. сипас баъди боздид аз шароити хизмат дар саҳни қисми ҳарбӣ вохӯрӣ бо сарбозону афсарон доир гардид. намояндаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят зикр намуд, ки таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар ба ин сохтори муҳими давлатӣ дар мадди аввал меистад ва баҳри мустаҳкам шудани ин ниҳоди давлативу ҷалби ҳарчи бештари ҷавонони ватандӯст ба сафи артиши миллӣ ва таъмин бо муҳимтарин лавозимоти ҷангӣ чораҳои муассир андешида мешавад. дигар баромадкунандагон аз шароити хизмату ҳимояи марзи кишвар аз ҳар гуна кирдорҳои ба ҷамъият халал воридкунанда ва бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ дар ниҳоди ҷавонон сухан гуфтанд. дар идомаи корвони дидор дар вазъияти тантанавӣ ба як қатор афсарону сарбозон барои адои хизмат ва саҳм гузоштан дар пойдории сулҳу ҳифзи марзи давлатӣ бо сипосномаву тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. манучер ҳасанзода, намозали Эргаш, ахбор аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.